салом бинандагони гиромӣ, бо даст додани фурсати муносиб шумораи навбатиро аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумо мегардонем. ин узв дар давоми умр ба инсон 2 маротиба ройгон дода мешавад. дар аввал 20 адад ширӣ ва баъдан он тағйир мекунад ба 32 адад доимӣ. ягона узви бадани инсон ки қодир ба худшифоӣ надорад ва бархилофи дигар бофтаҳои бадан гум шудани як қисми он бе кӯмаки духтурон аллакай ивазнашаванда аст. аллакай хуб пай бурдед ки сухан дар бораи дандон меравад. агар доир ба пайдоиш, табобат, нигоҳубин, бемориҳои мансуб ба дандон ва дигар мафҳумҳои ба он вобаста огоҳ шудан хоҳед, пас идомаи намоишро тамошо кунед. муайян шудааст ки ду дандони якхела вуҷуд надорад. сохтори ҷоғ, ҷойгиршавӣ, андоза ва шакли ҳар як шахс гуногун аст. онҳо комилан беназиранд, ба монанди изи ангуштон, вале хеле нозуканд ки нигоҳубини хосаро талаб мекунад. чун бахши аввали намоиши мо пурсиши сари роҳист, аз шаҳрвандон пурсон мешавем ки дар бораи нигоҳубини дурусти дандонҳо маълумот доранд. این وقتشان احتیاط نکرده که من دور سوی زندمی بچه دیگنده پیش دوروی درمونی واید نبود که بقوات همین غرغر کدام به راست دیگه نیر طاقت نکرد کنید دیگه همه دندانم کنونده که من اکو از пшаймону نمیشه دیگه اکو. Стараемся, чтобы холодную не пить и слишком горячую. И вот она не трескается, все дальше жить и все. кайки дар кунад баъд муроҷиат мекунем. وقتی که خوراک‌های گرم می‌خوریم از بالای اون خوراک‌های خنک می‌خوریم اون وقت دندان یعنی میکفدی و یگان به یگان درد گرفته میشد. من دندانم رو با خمیره دندانشویی می‌شویم و از خوراک‌های سخت یعنی از چیزهای سخت امید دارم. در راستی که آخرین بار یک سال پیش بودم در نزد دکتر. به نزدیکی با نیت دارم که نزد دکتر روم. نزد دکتر هر یک ماه یک بار میروم من. Чищу зубы каждый день, утром и вечером. Беспокоит, поэтому не хожу. барои саломатӣ нигоҳ кардан дар кори дандон чизе ҳастае ки дар кори чизае барои саломатӣ. У меня нет проблемы зубов, я их мою 2 раза днем, 2 раза ночью, из-за этого не хожу к доктору. Это полезно, это самый важный орган для организма человека, их надо беречь. Мойте зубы каждый день. ин буд назарпурсии мо доир ба нигоҳубини дандонҳо. аслан чӣ узвест дандон? чаро ба он дар ҳама давру замонҳо аҳамияти хоса медиҳанд? функсияи дандонҳо аз чӣ иборат аст? дандон як узви мураккабтарини организми инсон ба ҳисоб меравад. дар тӯли ҳаёт бисёр вазифаҳои нозукро иҷро мекунад. дандон аз 3 қабат иборат аст. яке қабати аз ҳама материали мустаҳками одамизод ин эмал мегӯем, эмали дандон, дуюм қабати дентин ва сеюм пулпаи дандон. аз дохили дандон ба воситаи реша монамун найчаи хунгард бо асаб омада ин дандонро таъмин мекунад бо ғизо. аз берун бошад ба воситаи манамин лобаи даҳон мо ҳама вақт мешӯем ёки мубодила дар аз тарафи берун ба вуҷуд омада ва бисёр функсияҳоро иҷро мекунад. ин дандон дар зебогии одам яке аз агар бинем ки дандон қатори дандонҳо пурра бошанд чӣ хел одам зебо аст, нутқи зебо дорад. фикр мекунам ки солимии мо аз дандон бисёр вобастагӣ дорад. наваду фоизи тамоми калсии бадани инсон дар дандонҳо мавҷуд аст.
ишора кардем ки истилоҳе мавҷуд аст бо номи дандонҳои ширӣ. мегӯянд ки номи ширро ба дандон гиппократ додааст, зеро бовар дошт ки онҳо аз шир ба вуҷуд омаданд ва то имрӯз онҳоро дандонҳои ширӣ мегӯянд. биёед доир ба ин дандонҳо аз мутахассисон пурсон шавем. аз батни модар сар карда то 6 солагӣ ин дандонҳои ширӣ ҳастанд. баъд аз 6 сола то 14 сола ин дандонҳои доимӣ афзоиш меёбад. давоми дар сину соли 17 солагӣ ё то 28 солагӣ дандони ақл мегӯем ба забони тоҷикӣ ёки зубмудурустӣ мегӯем, дандон афзоиш меёбад. аслан одамизод аз 28 то 32 дандон дорад. дар давоми ҳаёт бисёр нозукиҳо ҳаст ки хатари осеб ёфтан ёки нуқсон ёфтани дандон ҷо мегардад. ин саркарда аз батни модар. якум ин бемориҳои сироятие ки модар гирифтор мешавад, аз модар ба тифл мегзарад. дуюм ҳамун одате ки модар агар либосҳои танг пӯшад дар давоми манамун ҳомиладорӣ, ҳамун яке аз сабабҳое ки аномалияи ҷоғ ё дандон оварданаш мумкин аст. баъд аз тавлид шудан мо бо мисол оварда метавонем ки ҳамун бемории сироятӣ гирифтор мешаванд тифлакон ёки шуғли дигар ангуштона даҳонда мебаранд ёки ягон предмети дигар даҳонда мебаранд. ҳаминам сабаби нуқсон ёки аномалияи ҷоғ шуданаш мумкин аз эътибор дур нест. маълумоти дигар маълум аст ки пас аз афтидани дандонҳои ширӣ дандонҳои доимӣ мебароянд. ин кадом муҳлатро дар бар мегирад? дандонҳои доимӣ чӣ гуна хусусият доранд? идомаи андешаи мутахассисонро тамошо мекунем. дандон аз 3 қабат иборат аст. яке қабати аз ҳама материали мустаҳками одамизод ин эмал мегӯем, эмали дандон, дуюм қабати дентин ва сеюм пулпаи дандон. аз дохили дандон ба воситаи реша монамун найчаи хунгард бо асаб омада ин дандонро таъмин мекунад бо ғизо. аз берун бошад ба воситаи манамин лобаи даҳон мо ҳама вақт мешӯем ёки мубодила дар тарафи берун ба вуҷуд омада ва бисёр функсияҳоро иҷро мекунад. ин дандон дар зебогии одам яке аз агар бинем ки қатори дандонҳо пурра бошанд, чӣ хел одам зебо аст, нутқи зебо дорад. фикр мекунам ки солимии мо аз дандон бисёр вобастагӣ дорад. мегузарем ба яке аз саволҳои асосии барнома, яъне бемориҳои марбут ба дандон. кадом бемориҳо имрӯз мавҷуданд? сабаби пайдоиши бемориҳои дандон дар чист? ҳангоми бемории дандон чӣ бояд кард? бисёр омилҳое ҳаст ки ба гирифторшавии кариес оварда мерасонанд. яке аз ҳамун нуқсонҳои аввале ки кариесамон якчанд намудаш ҳаст, аз кариеси ки аз петно мегӯем ба забони русӣ, кариеси миёна, кариеси чуқур ва оварда ба периодонтит мерасонад. ман гуфтам ки дар сараввал ки бисёр омилҳое ки оварда мерасонанд, ҳозир дар замони мо қанду қандалот, манамин нӯшокиҳое ки ташнашикан, ширин, баъд риоя накардани гигиенаи коки даҳон, ғизо, тарзи дуруст истифода бурдани ғизо, ино ҳамаш омилҳое ҳастанд ки оварда ба нуқсони дандон ё вайроншавии пӯсидани дандон мубаддал мешавад. ва дар оянда агар мо хоҳем ки ина пешгирӣ кунем, мо бояд профилактика аз хурдӣ, аз боғча, аз мактаббачагон сар карда бояд ҳам дарсҳое ки оиди гигиенаи коки даҳон ё тарзи дуруст истифода бардани хамираҳо, дандоншӯякҳо
ба воситаи манамин духтурони дандон ёки табибони дандон бояд мо манамин машваратҳо барем. яке аз касалиҳои дар рӯи замин паҳншуда марбут ба дандонҳо пародонт касалии милк мебошад. яке аз масъалаҳои муҳими бахши стоматология ин мондани дандонҳои сунъӣ аст ки бо пешрафти навгониҳои ин ва технология дар ин самт низ пешравиҳо ба назар мерасад. аслан сохти дандонҳои сунъӣ чӣ гуна аст, чӣ тавр тайёр мешавад ва ба кадом роҳҳо гузошта мешавад? муфассал доир ба ин мавзӯъ андешаи мутахассисон. пештар мардуми мо бисёр дандонҳои оҳанин мегуфтем, аз маҷбурӣ буд, аз нотавонӣ буд, нодорӣ буд, барои қатори дандонро пур кардан ҳамун дандонро мегузоштанд. ҳозир мо намегузорем. ҳозир дандонҳои бисёр зебо ба организми одам ягон дахолат намекунанд, тарзи эстетикии одамро нигоҳ медорад ва монанд ҳастанд ба дандони одамизод. инҳо дандонҳои сафолӣ мегӯем, дандонҳои фарфорӣ мегӯем ёки сиркон мегӯем, бози намуди наваш бисёр имкониятҳои васеъ вуҷуд дорад дар соҳаи стоматология. яке аз соҳаи пешрафта дар соҳаи тандурустӣ ба ҳисоб меравад. имплант мегузоранд. имплант агар қатори дандонҳо набошад, пештар мо пур мегузоштем ёки мост мегӯем ба забони русӣ. ҳозир имплант мегузорем. вақте ки дандон нест ёки кандан лозим мешавад, дар ҷои дандон як бора метавонем имплант гузорем ва муддати муайян, агар барои ҷоғи поён 3 моҳ то устухон ҷобаҷо шавад, ҷоғи боло 6 моҳ ва дар ҳамин имплант мо дандон мегузорем ва ба дигар дандон то дахолат надорад ва сабабгори вайроншавии дигар дандонҳо намегардад. аксарияти имплантҳо аз титан сохта мешаванд. титани тоза ин металлест ки организм онро ҳамчун бофтаи худи организм бошад, устухон бо титан ҳамихел мечаспад ки дар оянда вай аз кандани дандона кандани ҳамин имплант қиинтар мешавад. то ҳамин дараҷа вай сахт мечаспад ва ин металл дар дохили организм на окис мешавад, на занг мезанад, на ягон хел зарар дорад. бисёр вақт беморон намехоҳанд ки дандонҳои сиҳат ара шаванд, барои ҳамин ба ҷои як дандон як имплант гузошта мешавад. болои имплант баъди 3 моҳ ё 4 моҳ абатмент пайваст карда мешавад ва болои ин абатмент ба манахел коронка пӯшонда мешавад. дандонҳои сиҳат зарар намебинанд. баъзан беморон бо талафи аксарияти ё пурраи дандонҳои як ҷоғ ё ҳарду ҷоғ ба мо муроҷиат мекунанд. чунин ки дар ин рентген мебинем, ба ғайр аз як дандон дигар дандонҳо боқӣ намондааст ва як хел беморон ба сохтани протези сунъӣ, протези гирифташаванда розӣ намешаванд ё тоқат карда наметавонанд. дар ин хел ҳолат мо метавонем ки дар инҷо 6 имплант гузошта шудагӣ, ҳамчун 6 имплант монда, қатори дандонҳоро ба пурра болои имплантҳо барқарор кунем. ин ҳам протези купрукшакли гирифта нашаванда мешавад. яъне ки нигоҳбини ин дандон чӣ хел ки нигоҳбини асосии худи бемор аст, дар даҳон бо чоткаву паста гузаронда мешавад. варзиши аз ҳама хатарнок барои дандонҳо хоккей аст. 68% бозингарони касбӣ ҳангоми бозӣ ҳадиақал як дандони худро аз даст додаанд.
ақидаe ҳаст ки дар ҷопон дандонҳои кач хеле маъмул гаштанд. Бисёре аз занони ҷопонӣ дидаву дониста дандонҳои худро каҷ мекарданд ки боз ҳам ҷавонтар ва зеботар ба назар расанд. Аммо дар тиб усули рост намудани дандонҳои кач ба воситаи брекетҳо маълум аст. Ин чӣ гуна усул аст? аз 14 сола ин тараф афзоиши дандонҳои доимӣ сар мешавад ва қатори дандонҳо мумкин ки манам аномалия мегӯем дандонҳо аз дигар тараф бароянд ё ки каҷу клеп бароянд. дар ҳамин маврид ман ҳамин системаи брекета истифода мебарам. Системаи брекета рости чанд намудаш ҳаст, ҳам дохили даҳон ҳаст, ҳам аз беруни дандонҳо истифода мебарам ва ҳам шабона метавонам ва ё трейнери мегирем ё ки резиновые ки специални капҳо ҳаст дар ҳамун ҷавонон метавонанд ҳамуна истифода баранд ва намудҳои навшам ҳаст ки ноаён мебошанд. қабл аз он ки ба маслиҳати духтурон доир ба чораҳои беҳдошт ва нигоҳубини дандонҳо гузарем, чанд маълумоти ҷолиби дигар. Ба ҳисоби миёна 38 рӯзи умри инсон барои тоза кардани дандонҳо сарф мешавад. Аз ин 45 сония дар як рӯз ба ҳисоб гирифта шудааст. Танҳо 60% дандонҳоро бо чоткаи дандоншӯӣ тоза мекунанд. Дар дандонҳо қариб 300 намуди бактерияҳо мавҷуд аст. умуман маълумоти ҷолиб доир ба дандонҳо хеле зиёд аст. Айни замон маслиҳати мутахассис барои беҳдошти дандонҳо. мо бояд ҳамкорӣ бо табибони гинеколог дошта бошем. Бояд дар якҷоягӣ маслиҳатҳоро бикунем ки аз ҳамун батни модар сар мешавад. Чӣ хеле ки такрорам шавад гуфтам, агар ҳамун бемории модар дошта бошад ба ҳамун тифлак мегзарад ё ки дар оянда агар мо ҳамун пешгирӣ накунанд модар ҳамун бисёр нуқсонҳо пайдо шуданаш мумкин аст. мутаассифона ҳозир ҳамун чизоя бисёртар риоя намекунанд. карис ҷавон шудааст ба қавли забони тоҷикӣ. пештар мо кӯдакҳои 6 сола қабул мекардем, ҳоз кӯдак 3 сола карис мешаванд. барое ки манам чӣ хеле ки гуфтем, манам қандалоту ҳамун чизое ки углеводу ҳамун ширини шакар ҳамон қадар бисёр шудааст ки дар ҳамаи растаҳо кӯчаҳо чӣ фурӯхта мешаванд ва кӯдак аз назди ӯ ба воситаи волидайн намегзарад то ягон чи начашад ё ки нагирад ё нахаридам худатонро ганда ҳис мекунед ки фарзандтон талаб кард шумо нахаридед. аз инҷа ман тавсия медодам ки падару модароро ки худдорӣ кунанд. ман ҳамин қанду қандалот, ман ҳамин маводҳое ки нӯшокиҳое ки газдор аст ба кӯдакон натиҳанд ки ин сабаби осеб ёфтан ё ки ман ҳамун вайрон шудани сохтори дандон мегардад. муҳим он аст ки ба дандон бояд аҳамияти хоса дод. бо пайдо шудани нишонаҳои аввалини ноҷурӣ ё беморӣ беҳтараш сари вақт ба мутахассис муроҷиат кунед, зеро маълум аст ки дар ҳар масъалаи вобаста ба саломатӣ эҳтиёткор бояд буд ва ба саломатии худ аҳамият дод. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. агар бароятон манфиате бахшидем хеле хушҳолем. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.